Салом алейкум бародаро. Барочи мо ина имрӯз наи мошина мебинем. ҳозир тамом шуд сёмка мекунем дронша. ин мошин Тоҷикистон мерава. ира як одаме ки мошин бизнес буд, запчаст дар кориш буд мошинора, мошини Opel ва Mercedes ҳам меёра. баъд дар ина меё насад типа бридан дар ин мошин ҷо мекунанд ва притсепш хати то Тоҷикистон мерава. ва агар ки касоне ки бо бихоҳанд ки ҳамин тари запчаст бубаранд шу метавонанд ки телефонада мемонем баъд занг бизане ва инаи дрони ҳами притсеп боз бор кардагием бо дастибошу мошина бор мекунем куза намҷада ҳамаи мошин дар дрон шакараши ба запчаст меравад то Тоҷикистон. хоҳишмандо касе бошанд агар метавонанд ки алоқа кунанд, номероро мемонем алоқа кунанд ва крупни агар гирифтанӣ бошанд, баъд намта коршро ҳал мекунанд, кори касое ки дар кори запчаст мавҷуд дар Тоҷикистон мебаранд ва гарантӣ мерасонанд 100%. инаи мошин худша гирам бор мекунем насиб боша рост то Тоҷикистон як ҳафтада мерава. ва инаи ҳамо складае ки ҳамҷа мошинора мегиранд симат мекунанд запчаст. ҳами астарниша бояд дар камаз нишон додам, ҳам камаз худаш дар ақибаш бояд бор кунанд. балон ҳам бор мекунанд. чизе ки дар кор аст дар Тоҷикистон ҳамаша рӯӣ мекунанд, мераванд насиб боша.